духонагаи пурраи фурӯшӣ, яъне ҳар ду ҳуҷрааш ва ошхонааш ҳам низ треза дорад, бо нархи ҳамагӣ 435 000 сомонӣ. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед, ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Пеш аз саршавии навор хотиррасон мекунем, суратҳое ки дар рӯи экран мебинем ба мо соҳиби хона равон кардагианд, мо худамон нагирифтагием. Хона дар ноҳияи Рудакӣ, гардиши Ленинграда ҷойгир мебошад, назди роҳи Калон. духонагаи пурра 3 та треза дорад, бо масоҳати умумии 51 метри квадратӣ дар 9-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошёна иборат мебошад. лифт дорад. дӯстони азиз, хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ягон кас зиндаги кардагӣ нест. дар наздикии хона бошад ҳам масҷид аст, ҳам мактаб, ҳам садик, коллеҷи тиббӣ, бозорчаҳо, бо транспортам умуман мушкилӣ нест. нархи хона 435 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охираш 10 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, агар шумоам хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом Тиҷоӣ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. Дом Тиҷоӣ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон.